мана ка Искандар хела ниҳолакӯй шух омадага ёро рисковат намекунем чи хеле ҳам фаҳмонди тавсияи хеле бениҳоят дуруста оли тирамо дига чаққашон намешем ҳам чи хеле омадага баъд аз баҳор насиб бошад зинда соғ саломат бошем аҷал амонтия иншоаллоҳ баъд вай мекунем баъд бо чени дар кори чанд сантиметре тавсия метиҳем баъд як хел вай мекунем як хел мебарем кароткишон мекунем мана нигоҳ кунака як хелаш бибинен бехошон алакай як хелаш аз чиликам ғавсай ин хел боло омадаги танаш кап кабуд бе ниҳоят ниҳолакӯй чормағзо хушрӯ омадаги хоб мегузарем ба замини мана инҷа як ҷубори дига шуда чормағз мерасона ҷубормон камӣ кард чормағзам зиёдӣ кард хоб фундукам зиёдӣ кард асари нав ҷубор кашидем мондаги чормағзу фундука мешинонем ҳозираша 2500 чормағза шинондагием хоб қариб 3000 фундука шинондагием насиб бошад ана аз ин тараф мана трактор канда рафтаста ин подготовка барои хурмо ина инҷа хурмо 1100 ниҳоли дига хурмои низкоросни скороплодни сорт свича ном доштааст инам 5 ба 3 мешинонем байни дарахт 3 байни ҷубор 5 чӣ хеле ки шумо тавсия доден мо ҷубороро ака Искандар ҳамон хел падваши инструксия мо ҳамин хел гирифтем ҷубороро саломату сарбаланд бошен ака мана трактори мо майда када шикоф када омадааст